давлатов саидмурод. ман ва пул ба мисли сарватмандон андешидан. душанбе соли 2016. 344 саҳифа. ин китоб ба шумо ёрӣ мерасонад то бифаҳмед ки пул метавонад барои шумо кор кунад, на шумо барои пул. он мадад мерасонад ки шумо тарзи фикрониятонро дигар кунед, роҳҳои дигари пулкоркуниро дида тавонед ва бо кам сарф кардани вақт истеъдоди пул кор карда тавонистани худро инкишоф диҳед. китоб барои шумо роҳи озодии пулиро мекушояд. хонандаи муҳтарам, китобе ки дар даст доред дар заминаи таҷрибаҳо навишта шуда, дар он хулосаи роҳи тай кардаи ман барои ба даст оварду комёбиҳо соҳиб шудан баён гардида аст. ин китоб як навъ фишурдаи он донишҳои андӯхтаам мебошанд ки устодон ба ман омӯхтаанд. устодон ба ман кӯмак кардаанд то хеле аз ҳақиқатҳои муҳими зиндагиро бифаҳмам, ба худ боварӣ пайдо кунам ва мушкилотеро рафъ созам ки дар роҳи пуршеби фарози зиндагӣ кам нестанд. ман бачаи оддие будам ки дар замонҳои вазнини ҷанги шаҳрвандӣ ва бозсозӣ бо сабаби пардохта натавонистани маблағ ду донишгоҳро тарк намудам. дар тӯли ҳаёт тадриҷан хатоҳоямро дарк намуда аз таҷрибаи рӯзгор баҳраманд мегаштам. аз ин сабаб таҷрибаҳое ки дар ин китоб баён шудаанд барои ба худ боварии бештар пайдо кардани хонандаи он ва барои бехато ба мақсад расидан ёрӣ мерасонанд. аз раҳнамоям бодо шефер, устоди соҳаи молия ва устоди равоншинос мирзо Карим Санақулович Норбеков ки дониш ва таҷрибаашонро барои ман дариғ надоштаанд, сипосгузорам. инчунин аз журналист Мирлан Алимбеков ки барои навиштани ин китоб кӯмак расонидааст, аз рассом Ҷумадилхони Каримбек, муаллифи расмҳои ҷаззобу нотакрори китоб, хеле миннатдорам. бигузор ин китоб раҳнамои онҳое бошанд ки тай кардани роҳи худро баҳри расидан ба комёбӣ ва осудаҳолӣ оғоз намудаанд. китоби мазкур барои хештаншиносӣ, андешидан дар бораи воқеан кӣ будани худ, дар маҷмӯъ барои боварӣ пайдо намудан баҳри расидан ба мақсад мададгори беминнати шумост. инчунин китоб барои дар ҳолатҳои душвор рӯҳафтода нашудан дасти мадад дароз мекунад, зеро шумо ягона шахсе нестед ки ба душвориҳо рӯбарӯ омадаед. аз ҳад зиёд нишон додани мушкилоти худ ва саҳл донистани мушкилоти дигарон хоси табиати инсонист. дар назаратон чунин менамояд ки монеаҳои роҳи ҳаёти шумо нисбат ба монеаҳои дигарон бештаранд. ҳамаи онҳое ки дар зиндагонӣ муваффақ шудаанд аз чунин санҷишҳо гузаштаанд. бале, онҳо бо ҳамон устуворӣ ва ба худ боварӣ доштан ба хатогии худ иқрор шуда тавонистанд аз таҷрибаи дигарон дуруст истифода бурдан барои комёб гаштан дониши зарурӣ омӯхтан аз дигарон фарқ мекунанд. муҳимтар аз ҳама, онҳо барои комёб шудан ҳамеша хушбин ҳастанд, зеро медонанд ки нияти нек ба рӯзи оянда аллакай нисфи муваффақият мебошад. албатта донише ки аз ин китоб мебардоред ҳанӯз кафили комёбии шумо нест, зеро донишмандон зиёданд, вале одамоне ки донишҳои худро дар амал дуруст истифода мебаранд хеле каманд. ҷавонони бешумор ҳар сол соҳиби маълумоти олӣ шаванд ҳам бештари онҳо илму дониши омӯхтаи худро дар ҳаёт татбиқ карда наметавонанд. аз ин сабаб шахси дипломдор ҳанӯз донишманд нест. донишманд ҳамон шахсест ки метавонад масъалаҳоеро ҳал намояд ки дигарон аз ӯҳдаи он намебароянд. амалу корҳое ба анҷом мерасонад ки дигарон иҷро карда наметавонанд. гироҳеро мекушояд ки дигарон дар кушодани он оҷизанд ва инчунин шахсест ки ба худ ва ояндаи худ боварии қавӣ дорад. шахси донишманд на танҳо қобилияти дар система ё сохтор кор карданро дорад, инчунин қодир аст ки дар бизнес, оила ва ҳаёт системаи худро барпо созад.
ба нақша даровардани ҳаёти худро омӯзед. одаме ки ояндаашро худаш ба нақша намегирад бояд омода бошад ки ба ҷои ӯ ҳаёташро дигарон ба нақша хоҳанд даровард. бе нақшаи пешакӣ ба чизе муваффақ гаштан мушкил аст. подоши ҳар кас амали худи ӯст. агар шумо тухми камбизоатӣ кишт кунед, ҳаргиз баҳри ба даст овардани ҳосили сарватмандӣ умед набандед. агар ин китоб зиндагии шуморо дигаргун сохта ба сатҳи нави ҳаёт боло барорад, мо худро хушбахт ҳисоб мекунем. умед дорем ки хонандагон ба мо андешаҳои худро дар бораи комёбиҳояшон баъд аз мутолиаи китоб иброз медоранд. муҷиби комёбии дигарон гаштан барои ҳар як шахс хеле муҳим аст. хонандагони азиз, ман ба даргоҳи худованд дуо мекунам ки шуморо ба мақсад ва орзую ниятҳоятон расонад. умедворам ки аз комёбиҳоятон дар оянда ба ман нақл хоҳед кард. ҳар як шахс ки дар ҳаёт бо ман рӯбарӯ гардид, то ҷое ба ман ҳаққи устодӣ ҳам дорад, зеро ӯ албатта як ҳиссаи хурди таҷрибаашро ба ман омӯзонда аст. устодони асосии ман шунавандагонам мебошанд, зеро омӯзиш раванди мутақобилан судманд мебошад. бинобар ин ман аз ҳамаи онҳо хело миннатдорам. ин китоб аз дигар ҷониб ҷамъбасти 17-солаи машғулиятҳои аз рӯи ин курс гузарондаи ман мебошанд. бинобар ин ба ҳамаи он иштирокчиёни тренингҳоям ки дар таҳия намудани китоб саҳм гирифтаанд арзи сипос мекунам. аксари иштирокчиёни машғулиятҳои мо дониши аз баркардаи худро дуруст истифода намуда соҳиби комёбиҳо гаштаанд. дар ин китоб 10 сирри истиқлолияти молиявӣ дард шуда, вале онҳо дар саҳфаҳои гуногун партофта шудаанд. барои ёфтан ва ба маънои онҳо сарфаҳм рафтан, шуморо зарур аст ки ин китобро якчанд маротиба мутолиа кунед ва дар айни замон зеҳнияти молиявии худро ғанӣ гардонед. танҳо пас аз ин зеҳни шумо барои дарки пурраи китоб омода мешавад ва он гоҳ бе душворӣ моҳияту сирри онро медонед. ана баъд метавон гуфт ки шумо аллакай 50% корро иҷро кардаед ва гузаронидани таҷриба ҳам осон мешавад. бе дудилагӣ ба амал сар мекунед ва дастовардҳо бо мадади аллоҳ дари шуморо мекӯбанд. роҳи сафед, хонандагони азиз, бигзор китоб ба шумо барои ба даст овардани сарват ва муваффақият, саодати оилавӣ ва тансиҳатӣ мададгор бошад.